леки расчетотона бигирен духтароки яктаи детая нигоҳ кунен духтаракои азиз инамино ҳамаш борои турки борои фасони хушрӯ нархо 50 сомон бовар мекунанд 50 сомон леки кам мондагай ина марҳамат инами поёнда кадомша мебинен ҳатто ку инами пижамаи размери калона дидем бори беҳад сифати хубдор инам 50 сомон духтаро инами каминзонора дидестен борои 250 сомон чун 50 сомон марҳамат ина миёям 50 сомон тройка чо чизе мебинен ами қисми поён дар ҷои апай маҳбуба ва духтарора бинен 50 сомон як донае марҳамат успед кунен иша бинен 50 сомон хеле нархи ягон ҷода нестае тамошо бинен успед кунен биёен бинен харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи тило бозор байни 10-ум 11-ум дарвоза духтаро ҷои апай маҳбуба таги ами лесницада мешавад ваяй ряди магазинои шагида ина марҳамат бинен ҳами қадар аксияи зур рафтестай тамошо бина успед кунен ина биёен ҷои апай маҳбуба инам хе киртои лапша беҳтарин сифат доранд нархшон 100 сомона аксия шидагай 100 сомон 250 сомона борай духтаро 100 сомон ина расветкоша бинен чӣ қадar расветкои хушрӯ ина успед кунен кам мондагир инҷо чизе дидестен нами қадарай хулоса ҳарон чизе мебинен мана 100 сомон ана хе тигровкошам ҳаста ина тигрошам ҳам хел духтаро 100 сомон бо нигоҳ кунед капюшон дорада капюшон дора катиш мана иям 100 сомон ҳамаш бори 250 сомаяй бозори Корвон марҳамат ина расветкаша бобинен иҷа бозори Корвонай тарафи тило бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза ряди магазинои шаги таги лесницада апай маҳбуба ина марҳамат биёен бинен боракошона харидорӣ кунен ина миёям ами нарх бошан и дига чая як дона мондаги будай духтаро марҳамат мана ин чи 100 сомон манаи дарози хушрӯи духтарако бамбукови ям 100 сомон марҳамат биёен бинен харидорӣ кунен ина мезорчо ҳамаш фасонакан тамошо бина ҳам хас сифатошон зуракай борои қиматияй ҳози апай маҳбуба акция сар додагиам барои ки детски дига намефурӯшана барои ҳава инами борошона тоза кардестенам қашмондай 30 сомон духтаро ранги бурукай материалшам хе драпови ғавсаки фасонакай 30 сомон и ҷинсакотон чи ва чӣ хе наз ира бинен бо начос доракай духтаро медонен чӣ хе қиматай 30 сомон марҳамат ҷои апай маҳбуба бозори Корвон тарафи тило бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза таги лесница дар ряди магазинои шаги биёен инами магазин инами нуқтаи савдо хулоса биёен иҷа аксияи калонтарин рафтестай марҳамат боре ки 200-250 сомон бо духтаро 80 сомон шидагай аз сабабе ки ино аллакай женски мефурӯшанд мана борои детскиёшон инам камондагиян бо нархи арзон додестиян успед кунен 80 сомон камайнекем духтарако ира бинен тройкачара бом хасифатошон зура духтаро ира бинен азанаям чанд расветка дора яктаи детаяйна бинен инамҷо чизе мебинен 80 сомона двойка ҳастай тройка ҳастай спортивка ҳастай хулас ҷои апай маҳбубае бозори Корвон тарафи обуфам дорен ҳозир нишон метем бозори Корвон тарафи тило бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза ряди магазинои шаги духтаро таги инами лесницадаян апай маҳбуба марҳамат биёен бинен харидорӣ кунен ана нархи мана нархи духтаро и акция некем ками камай мумкин ки уқа давом накуна барои ҳава ина успед кунен инами боро ҳамаш 250-300 сома борай акция кардагиан 100 сомон кадомеша мегирен мана тройкачои фасон инами хел камизонои турки оригинал ҳамаш 100 сомон инами қисма биненда 100 сомон иҷа ҷои апай маҳбубае бозори Корвон мана бинен чӣ хушрӯ чаяй ина 250 сомон навистагия диден танашда лекин ҳозир 100 сомон шидагия бозори Корвон тарафи тило бозор байни 9-ум 10-ум дарвоза ряди магазинои шаги инами таги лесницаодан тамошо бина женски мефурӯшанд инами борошо инами қадар кӯдакона мондагия акция карда пешниҳод кардестиям успед кунен тамошо бино як ҷода аксияи зури зур рафтестай ҳози суроғаша мефаҳмонамтона марҳамат биёен нигоҳ кунед тарафи тило бозор байни 10-ум 11-ум дарвоза мешава инами нуқтаи савдо инам хе меравем ҳозир аз наздик ҷои апай маҳбуба дар тамошо усол аксияи грандиозне карда будан ина имсол низ борошона ҳам кӯдакона либоса доранд ҳам занона
акция калонтарин кати пешниҳод кардестиян оз ҷудогона навор мегирем чӣ хеле гуфтум бинен духтаракои азиз ин амҷо чизе ҳаст акция дафтидага нархоку шокай бовар кунен арзонай оз ҷудогона ҳамаша навор мегирем нигоҳ кунем қопчарам барои шумо акция тайёр кардаган инеми детскоям ҳамаш бори оригинала иноям акция дафтидаган хулоса ино аз 30 сомон сар меша оз ҷудогона навор мекунем тамошо кунен ана акция у ман акция духтаракои хушрӯ успет кунен нигоҳ кунен обифои туркӣ фасонеки 180 сомон будан акция рафтестай 80 сомон кардаган ина марамад касе ки фарзанд дошта гирифтаган ами моделакура чун медонанд ки чанд сума буфай мана турецкий оригинал магазина маҳкам кардаган ози ки женский мефурӯшанд анами қадар боршун мондагай мана марамад ҳамаша акция кати пешниҳод кардан 80 сомон ана инчунин нигоҳ кунед намихе наборако ҳастай кӯдакбинӣ меренку и борои оригиналан ҳамаш духтаро борои қиматии туркиян 50 сомон кардаган диден комплектака чандта чӣ дора 50 сомон духтаронашам ҳастай писаронашам ҳастай и акция грандиозни дар ҷои апай маҳбуба рафтестай духтаро успет кунен инем хеле халатоям ҳастай мхо хушрӯаи миахкиам хе оригинало 50 сомон марамат бозори корбон тарафи тило бозор байни 9-10 дарбозар яди магазинои шишагӣ духтаро анамин таги лестницао мешавад ҷои апай маҳбуба духтаро марамат успет кунен